ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадро Mercedes-Benz C-класса C-чка объёмни классик соли бароишуш 1997 солае ки бензини холия судишвуриш. объём мотораш 2 литра, коробкаш механика, сайстари мошин мегад беҳтари радной краскае, дудари пеш электропакет, 4 балон пачка, 11 моҳи дига ҳуҷҷат, кондитсионер, танировкаи ақибшам мегад сирогра, задни камера, магнитофон, чихолҳои нав, яъне ки дискаҳои худаш ҳамаш радной бардори мошин, ҳама чизаш кор мекунад. Электропакет, танировка, кондитсионер, диска, балон нав. қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 56 000 сомонӣ. кадоми конкретно мехарам мегад бо арзонтара, кадом метием мегад дар ин номерошон имо пайваст дорад ва номери телефоншонам кор мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамад C-чка классикаи объёмни ҳамаш 100% мега соҳибшон. шумо дамагарам хали мошини хона, замин, квартира боша барои реклама кардан, марамад сурат маълумот рӯй кунед. ин намихе фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2004 солае ки бензини холия судишвуриш. объём моторша 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш автомат, сайстари мошин мегад беҳтарин мегад мошин мегад европае, перекидка неста мега соҳибшоне ки мошин радной ҳамаст аз худаш. 4 диска, 4 балони 80%, салон тоза, электропакет, коробкашам 100%, хадавоиш нав кардагия. мошин мегад бе расход, сайстани беҳтарин мегад, омада аз пеши европае мегад, яъне ки европейския, перекидка неста. нархи мошина мегад 65 000 мега бо савдо ҳам мешавад. омада мегад аз пеш бинен савдо мекунем мегад танҳо одамони харидор. мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо тисела кор мекунад, метавонед ки одамони харидор тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класса ки C-чка соли бароишуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём моторша 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега аварения надорад, задагӣ пуштагӣ надорад. краскаш мегад радной аз худаша, хадавоиша нав карда мегад, 4 балони 80%, салоншам тоза, мошин мегад нахадо. хоб бардор ҳамин мошин аст. соҳибаш чизе ки гуфтага мо ҳам маълумотро ба шумо пешниҳод кардем, ягон чи аз худамо хуш накардем. чизе ки соҳибаш гуфт ба шумо пешкаш кардем. нархи мошина мега 35 000 мега бо мега савдо ҳам мешавад. омада аз пешбинем бо савдои хуб мекунем мега соҳибшон. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ҳамин C-чка. номерошон мегафон аст кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамад тамос гиред. 94 сол 35 000 савдо мешавад. шумо дамагарам хали мошин хона, замин, квартира боша барои реклама кардан, марамад сурат маълумот рӯй кунем, фурӯш рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро як тайга аст Toyota Corolla D аст ки дубайския соли бароишаш 2008 солае ки бензини холия мегад судишвуриш. объём моторша 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механика, сайстари мошин мегад беҳтарин. мошина мега ҳамаи расходша када мега ягон расход надорад. дубайска мега кондитсионер дорад, кор мекунад. мотор мегад нав беҳтарин, хадавоишам нав, кузов тоза, балон 80%, дудари пешаш электропакет, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. мошин обшим 100% мега омада аз пеш бинен радной краска амихилае. нархи мошина 68 000 сомонӣ мега бо савдо ҳам мешавад ки 2008 сол, яъне дубайский мошин бошад дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. одамони конкретно мега харидор боша арзон кадом метием мега, не ки беҳуда мегад ғам натиҳа, беҳуда занг назанам. ба кадом метавон агар маъқул боша мошин харид бошад марамад тамос гиред.
ماشین فروشی نوبتی است بادرون دایو ماتیز است که سالی برایشش 2000 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند. آبی موتورش 0.8 لیتر اکونومی گفته است پراستو یعنی که خیلی کم مصرف می کاروکش مکانیکه حالت ماشین میگد بهترین 4 تا بالون میگد نواسته کانسانه دورات کار میکند. ماشین میگه یگان کمبوده درون پیرون توزه میگد بالون نو دیسکا رادنوی کراسکام خیلی سریبریستی. ماشین میگه نخدا اومده بینین. нархи мошина мега 18000 сомонӣ мега бо кадоме конкретна харидора биё аз пеш савдо мекунем. мошин бошад дар шаҳри норак қарор дорад. бо дандӯстоне ки аз ҳам территория ҳама хеле мошини суроғ карда буданд. ина ба шумо варианто дайво матиз норак серебристи ҳамаш 100%. лайкои бепула гузорем ва навора дар ватсаби мотон поделиться кунем. ماشین فروشی نوبتی است بادرو مرسدس بنز سی کلاس که سچکا بیومنی سالی برایشش 1998 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند. آبیوم موتورش 8 لیتر گفته است کاروبکاش مکانیکه حالت ماشین میگد بهترین اکولماتر پاچکا میگد مسئله آنتیفریز نو آلیش کداگه میگد چخولوی نو پولیکوی نو داکومنت میگد دورا نگفتن چند قایب ماشین میگد расход نداره همه расходش کداگه است заводской از خودش میگد срочно мефурӯшем. бо нархи 52500 сомонӣ мегӯяд нархша мегӯем бо савдо ҳам мешавад. мошин 4 диска 4.80% ҳамаш кор мекунад. раднои краска аст серебристи. мошин обшим нахадо мегӯяд бе расход омада мегӯяд бинен. тоқа вариантои суми холӣ мегӯяд. нархи мошин 52500 сомонӣ. мошин дар душанбе марамат метавонед занг занед. ماشین فروشی نوبتی است بادرون اوپل استرا اف است که در کوزفی خچبک سالی برایشش 1995 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند. آبی موتورش 1.6 لیتر پراستوی گفته است کاروبکاش مکانیکه حالت ماشین میگد بهترین نخدو. ماشین رادنوی کراسکای 4 تا برونه 70% سالن توزه ماگنیتوفون زدگی پشتگیش نگفتن خداوی نشد حجت معلومات نیست. ماشین میگد 95 100% میگد یعنی که نخدو کدومی که میخره میگه اومده از پیش درون بیرونش پرایکه کنه اوستوش بیارد یعنی که ارزون کده میتیه میگه. نرخ ماشین 27000 сомонӣ میگم با سودا هم میشد. ماشین موشد در شهر حصار قرار دارد. خب دوستان با کدومی شما که معقول است نمبرای مگافونشون نوشته است در پایان میتونید که در همین رقمشو زنگ زده از صاحبشون معلومات پوراش زنگ زدگیرین تنها آدمانی خریدار. اگر شما ماشین خر باشین در کامنت نوشته که چه خیلی ماشین رو با شما در کار ما البته جدا کده میگیریم با شما پیشکش میکنیم فقط شما لایک کارمون دایرکت ندارین. ماشین فروشی نوبتی است بادرون باید تایگه است تویوتا کرولا 2 است که سالی برایشش 2008 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند. آبی موتورش 1.6 لیتر پراستوی گفته است کاروبکاش اتومات سیستم ماشین میگد بهترین نخدو. 2008 سال گاز بنزین 1.6 پراستوی коробка автомат 4 та балон мегад пачка аст 4 та дискаҳои худаш хадавои кадагӣ электропакет кондитсионер монитор ҳамаш кор мекунад. мошин обшим 100% мега ягон расходча нагуфтиян. нархи мошина мега 70 та мега бо арзон мешава мегад омада аз пеш бине мега одамони конкретна харидагӣ. мошин бардор ҳам дуруни шаҳр душанбеда гаштагия кадоме ки наличи сум кати мегира мега срочно манда сум дар кора мега арзон кадам метия мега тоқа вариантои сум аз сумо хоҷ доранд ки беҳуда мега занга одамони коргаран беҳуда мега нороҳат накунад танҳо одамони харидор. ба кадоме то ки маъқул аст номерашон билайна кор мекунад тамос гирем. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдорон ваз 21099 ҳаст ки мошинои советский молодежни соли бароишаш 2003 соли ки судишуриш бензини холия. آبی موتورش 1.6 لیتر پراستوی گفته است کاروبکاش مکانیکه حالت ماشین میگد نخدو 100%. موتورش 1.6 اینژکتور بادر 6 ماه دیگه حجت دارد 4 تا بالون میگد نوی پاچکا میگد زویبوش. ماشین میگد نو خداوی کداگه کاروبکای ماشین میگد 100%. یگم расход داره اینژکتور 6 ماه حجت بالون نو دیسکا салонш ҳам тоза. мошин мегӯяд на худо фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. нархи мошина мега 8500 сомонӣ мега бо ягон сумша арзон мекунад конкретна одамони харидори аниқ боша мегӯяд. мошинам дар шаҳри душанбе бадурон танҳо одамони харидор. дӯстони азиз як гафа бисёр ма такрор намекунем барое ки ин чизи маълумотое ки аста ина фақат соҳибшон ба мо ҳамин хел яъне ки гуфтагӣ ҳастанд ки ҳамин хел фаҳмонем яъне ки беҳуда мегӯяд занг назананд
удамони конкретна харидор 8500 сомони мошин дар душанбе. рақамошон мегафон ба кадомитон дар кора тамос гирем. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон Daewoo Tico аст ки навхали свети сирх соли барои 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторша 0.5 литри экономни гуфтагаса соҳибуш беҳад экономия мега 0.5 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 воронаи 60%, 4 калпакҳои худаш, салоншам тоза, мошин мега нахадвай нашуд хадавой ҳуҷҷат дадаги пӯшидаги чизо маълумот додагӣ нестанд. ира барои ҳамин хотир аниқ хада мегирем. нархи мошина мега 9000 мега бо савдо ҳам мешавад. дар шаҳри турсузода яъне ки регарда қарор дорад. хоб баъдрон ба кадомитон ки маъқул аст марамат метавонед ки номерошон навистагӣ аст ба фурӯшида занг зада қатъишон маслиҳат кунед яъне ки маълумоти пурраша худатон фаҳмида гиред. марамат. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторша 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бардор мегӯяд яъне ки хадавои кардагӣ аст. даруншам тоза нахадо аст. мошин хела дасти як одам нагаштагӣ аст. чихолҳои нав мондагӣ аст яъне ки инам хали чихолҳои яъне ки хичон кардагӣ аст. намедонам иш тоза мегӯяд дурни мошинам соза. радной краскаи мошин мегӯяд ҳолати средни соза омада аз пеш бини мегӯяд нахадвай. нархи мошина мега 25 та мега бо савдои хубам мекине мега омада аз пеш бинен арзонтар кадам метавонед мега тоқа вариантои суми холӣ. мошин боша дар шаҳри ашт яъне ки ноҳияи ашт қарор дорад. 25 сомони номерошон тисел аст. ба кадомитон ки маъқул метавонед тамос гирифта пурра маълумотша фаҳмед. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон бояд тайга аст Toyota Corolla 1 аст ки соли барои 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторша 1.5 литри простой экономия гуфтааст. коробкаш механикае ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. радной краска серебристи электропакет кондитсионер 4 диска 4 балонои 80% кожини салон. мошин мегӯяд ягом расход надорад. тоқа вариантои сума мега яки алиши наген мега алиш намешавад. тоқа вариантои суми холӣ. нархи мошина мега 65000 мега бо савдо ҳам мешавад. мошин 2006 солае ки 100% мега тоза. 65000 сомони конкретна одами харидор боша мегӯяд яъне ки савдо мекунем аз пеши капот мега соҳибуш. мошин боша дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. хоб будам ки баъдро якам хали серебристи свет сӯрох кардам дар комментария. ина ба шумо вариантои серебристи инам хали свет ина метавонед ки занг зада пурра маълумот чагирем. кожини салон ҳамаш кор мекунад. мошин дар шаҳри душанбе. хоб шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира ягон техника мағоза чизе ки набошад барои фурӯхтан марамат сурат адрес маълумотро роё кунед мо рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.